соат ба вақти прага расода ҳаст. бинандагони азиз ва бозам ман Шалои Гулхоҷа дар рӯбарӯи шумо қарор дорам дар Озодӣ видео, канали мустақими радиои Озодӣ дар YouTube ва дар чанд дақиқаи дигар хабарҳои тозаро бароятон мегӯям ва албатта интизори шумо азизон хоҳам буд дар барномаи хабарӣ баъд аз 3 соати дигар бозам дар пахши мустақим ки ин ҳафта барномаи мо таври шумо медонед 10 дақиқа идома мекунад. хуб дӯстони кулли Тоҷикистон гуфт паҳн кардани овозаву хабарҳои беасос дар бораи коронавирус дар кишвар ҷавобгарӣ дорад. мақомот рӯзи 6 май бо нашри изҳорот гуфтанд дар сурати паҳн кардани овозаҳои бардурӯғ дар ин бора ба хотири ба таҳлука овардани аҳолӣ нисбат ба нафарони паҳнкунанда чораҳои қонунӣ андешида мешавад. дӯстони кул аз мардум хостааст ба овозаҳои беасоси зиёд шудани ҳодисаҳои фавт, болоравии нархҳо, камчин гардидани маҳсулоти аввалия, баста шудани роҳҳои байни минтақаҳои ҷумҳурӣ дода нашаванд. ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико эълон кард ки ба Тоҷикистон барои муқобила бо коронавируси нав $1 миллион 690 000 доллари дигар кӯмак мекунад. Сафорати Амрико дар душанбе 6 май дар баёнияе гуфт ин ёриҳо ба воситаи маркази назорат ва пешгирии бемориҳо ба дасти Тоҷикистон мерасад. пештар Иёлоти Муттаҳида барои пешгирӣ аз бемории COVID-19 ба душанбе $866 000 кӯмак карда буд. Сафорати Амрико мегӯяд ёриҳои нав дастрасии кормандони соҳаи тибби Тоҷикистонро ба таҷҳизоти муосири озмоишгоҳӣ, омӯзиш ва баланд бардоштани зарфиятҳои ташхисӣ барои мубориза бо COVID-19 фароҳам меорад. Оҷонсияи USAID низ ба Тоҷикистон барои мубориза бо буҳрони коронавирус аз ин пештар $1 миллион кӯмак кард. Дар маҷмӯъ ҳукумати Амрико таи 20 соли ахир барои бахши тандурустии Тоҷикистон $125 миллион ироа доштааст. дар зимн бинандагони азиз, як пизишке дар ноҳияи Рашт ки дар шарқи Тоҷикистон аст иддао дорад барои муолиҷаи худ аз бемории COVID-19 аз доруе ки барои дармони бемории шуши бузҳо тавсия мешавад истифода кардаву шифо ёфтааст. дар ин бора дар барномаи хабарӣ барои шумо тафсилот хоҳем дод. як созмони мӯътабари ҳомии ҳуқуқ аз шикасти такондиҳандаи демократия дар Аврупои марказӣ ва Балкану Авросиё ҳушдор дод ва ҳам гуфт ки вазъ дар Тоҷикистон беҳтар нашудааст. хонаи озодӣ гуфтааст вазъ дар 29 кишвари демократике дар гузориш арзёбӣ шуданд то ба поинтарин сатҳ расидааст. дар гузориш омадааст ки дар Тоҷикистон чун дар Озарбойҷон ва Туркманистон президентҳо хешовандони худро дар мақомҳои баландтар таъин карда заминаро барои гузор ба ҳукумати хонаводагӣ ва ё сулола гузоштанд. дар гузориш аз ҷумла омадааст баҳсҳои доир ба гузор ба ҳукумати хонаводагӣ дар Тоҷикистон аз солҳо боз идома дошт ва дар остонаи интихоботи президентии соли 2020 зиёдтар шуд. Рустами Эмомалӣ, писари 32-солаи раиси ҷумҳурӣ Эмомалии Раҳмон ки чанд мақоми ҳукуматиро дошт, ба мақоми шаҳрдор расид ки зинае барои қадам гузоштан ба мақоми раиси ҷумҳур аст. имкони президент шудани Рустами Эмомалӣ дар соли 2018 баъди он зиёдтар шуд ки парлумон синни довталаби номзад ба мақоми президентро аз 35 то ба 30 поин овард. дар воқеаи моҳи гузашта Рустами Эмомалӣ раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон интихоб гардид ки мақоми дуввум дар кишвар ба ҳисоб меравад. бар асоси қонун дар сурате ки раиси ҷумҳур салоҳиятҳояшро иҷро карда натавонад, мудирияти кишвар ба дасти раиси Маҷлиси Миллӣ мегузарад. Тоҷикистон дар гузориш дар сафи кишварҳои худкома қарор дорад ва дар он гуфтанд ки соли гузашта вазъи кишвар аз назари эҳтиром ба аркони демократӣ бадтар шуд. мақомот ҳар дафъа гузориши созмонҳои байналмилалиро якҷониба мехонанд. департаменти давлатии Амрико оғози санҷиши вазъи довталабони барномаи корти сабз ва ё ҳаққи иқомати доимӣ барои соли 2021-ро аз 5 май ба 6 июни соли ҷорӣ ба таъхир гузошт. мусоҳибаҳо бояд санаи 1 октябри соли 2020 оғоз гарданд. департаменти давлатӣ мегӯяд ҳоло дар шароити ҳамагири COVID-19 ҳамаи талошҳои онҳо барои кӯмак ба шаҳрвандони Амрико ки дар хориҷ қарор доранд равона шудааст. зимнан президенти Амрико Дональд Трамп дар таърихи 20 апрел фармонеро имзо намуд ки муҳоҷират ба ин кишварро ба муддати 60 рӯз мутаваққиф кард. ӯ гуфт вақте иқтисод дубора фаъол шуд, амрикоиҳо бояд дар ҷои аввал барои гирифтани кор бошанд. ба қавли Трамп ки талош дорад дар моҳи ноябр бори дуввум президенти Амрико интихоб шавад, танаффуси думоҳаи тақдими корти сабз ё худ ҳаққи иқомати доимӣ дар Амрико бо ҳадафи ҳифзи ҷойҳои кор барои амрикоиҳо гирифта шудааст. дар давраи карантин беш аз 20 миллион амрикоӣ аз ҷойи кор маҳрум гардиданд.
در ساختار یک منزل خصوصی در نویه رامینی نزدیکی شهر مسکو 6 کس به هلاکت رسیده است. به اطلاع رسمی 3 مرد و 3 زن هلاک شده شهروندان ازبکستان بودند. آتش ساعت 4 صبح 5 می سر زده است. خبر میدهند مقامات آتش نشانی روسیه. پلیس نویه رامین در پی این آتش سوزی با بند کشتار برکستانه 2 و یا زیاده آدمان پرونده جنایتی باز کرده است. به اطلاع پیشکی ناقل های برقی سبب سر زدن آتش شده است. گفته می شود در این بنا 26 شهروند خارجی استقامت میکرد. حضور قانونی آنها در روسیه سنجیده می شود، خبر داد نوبتدار کمیته تفتیشاتی ولایت مسکو و باید گفت که در اینترنت نواری جای ساختار هم نشر گشته است. و پیوندان دلیر شریفوف خبرنگار توجیک از آن سوری نگرانی دارند که با گذشت 20 روز از حکم دادگاه نمیتوانند نسخه آن را دسترس کنند. آنها میگویند دادگاه بدون هیچ اساسی از دادن این سند خودداری میکند. در دادگاه شومنسوری پایتخت از پاسخ به سوال رادیو آزادی در این باره خودداری ورزیدند. حقوق شناسان میگویند بر اساس قانونگذاری نسخه حکم دادگاه باید تا 10 روز به طرفها داده شود. در عکس حال میتواند این تاخیر مورد بررسی قرار بگیرد. در همین حال یک سازمان بین‌المللی حقوق انسان پرونده این خبرنگار را برای دادخواهی به سازمان ملل متحد فرستاده است. دلیر شریفوف خبرنگار 32 ساله توجیک روز 28 ینور امسال بازداشت شد. دادگاه نویه شومنسوری پایتخت 16 اپریل شریفوف را با گناه برانگیختن کینه و عداوت ملی و مذهبی 1 سال از آزادی محروم نمود. خب بینندگان عزیز، این چند خبری بود که من خواستم برای شما بگویم و البته یادتان نرود که 3 ساعت پس در همین جا در بخش مستقیم من شما را در برنامه خبری با گزارش روز انتظار خواهم بود. باقی صحت و سلامت باشید و تا آن دم خدا نگهدارتان.